ноҳияи шаҳри нав. ноҳияи шаҳри нав яке аз ноҳияҳои зебоманзару гулгулшукуфаи тоҷикистон буда, дар ноҳияҳои тобеи марказ ҷой дорад. ноҳияи шаҳри нав дар водии ҳисор ҷой дошта, дар қисмати шимол бо ноҳияи айнии вилояти Суғд ва дар ғарб бо шаҳри Турсунзода, дар ҷануб бо ноҳияи Рӯдакӣ ва дар шарқ бо шаҳри Ҳисор ҳамсарҳадӣ дорад. масоҳати ин ноҳия 1000 километри квадратӣ буда, аз рӯи омори соли 2018 шумораи аҳолии ин ноҳия 118 000 нафар будааст. осорхонаи ноҳияи шаҳри нав соли 1997 таъсис ёфта, соли 2006 ба бинои нав кӯчидааст. осорхонаи мазкур аз 11 шуъба иборат мебошад. шуъбаи маснуоти қадимаи ин осорхона дар худ осорҳои қадимиро нигоҳ медорад. шуъбаи дигари ин осорхона шуъбаи ёдгориҳои тарихӣ мебошад. дар ин шуъба кӯзаеро дидан мумкин аст, ки ёдгории асри 18 аст ва аз сафол сохта шудааст. кӯзаи дигаре ҳам ҳаст, ки мутааллиқ ба асри 4 аст. дар он вақт ин кӯза барои нигоҳдории об истифода мешудааст. ноҳияи шаҳри нав ва ё ин диёр дар гузашта бо номҳои Сабо, Омоварон, Тахтапул ва шаҳри нав шинохта шудааст. ин ноҳия 17 сентябри соли 1927 таъсис ёфтааст. дар аввали таъсисёбиаш ҳисор ва Турсунзода ба ҳайати он шомил буданд. соли 1932 ҳисор ва соли 1935 Турсунзода аз ҳайати он мебароянд. теппаи чимқурғони ин ноҳия мутааллиқ ба асрҳои 1 ва 4 мебошад. осори ин теппа ба давраи кушониён рост меояд. дар ин теппа соли 2015 бостоншиносон ковишҳои археологӣ гузарониданд. аз ҳунарҳои мардумӣ дар ин ноҳия қолинбофӣ, курпачадӯзӣ ва қуроқдӯзӣ хеле рушд кардааст. кулолгарӣ низ дар ин диёр ба худ аҳамияти хосае дорад. дараи афсонавии Қаратоғ ҳам дар ин ноҳия ҷой дорад. аз шаҳри Душанбе то ин дара ҳамагӣ 53 километр аст.